ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахштеҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд навор мошинои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маърамат сурат маълумот дар WhatsApp, имо экран буда рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навора сай яъне ки дайвотика бо нархи арзон ки сайсенои зур ҳаста, галовкаи трактор дастае ки нархи арзон, галовкаш яъне ки запчасти зур, Opel Astra, Opel Zafira, Opel Sedan, Opel Caravan ҳастай ва ҳастай Hyundai Starex, Toyota Camry 2 ва Hyundai Avanta ва дигар навъи мошина ҳастанд ки бо нархҳои арзон яъне ки қабул карда баратон пешкаш мекунем. барои ҳам видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки аз куҷо ба шумо мошина курасем. мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 144 сомони навор асар мекунем. маърамат рафт. дӯстони азиз, пешаи наворро сар кардан якта компанияро ба шумо тавсия метиҳем ки пересечения граница аз территорияи Москва ва Московский област. шуморо аз ҷои кортон, аз ҷои хонатон, аз ҷои мақсад манзилтон омада мегиранд ва ба территорияи Қазоқистон бурда меоранд. мошиношон мошинои комфорти, мошинои замонавӣ, чанд намуд мошин доранд ки ҳар рӯз қариб рейс доранд. компания ки Рузиқул шуморо соқу саломат аз территорияи Москва, Московский област, аз территорияи аэропорт обшин, территорияи МКАД любой ҷо омада худашон мегиранд. нархи буданаш бо маслиҳат. дӯстони азиз, агар шумо аз номи канали мо гап занем, ба шумо скидка ва мақсад бо арзон мекунанд. ду та рақам ҳаст ки ҳар ду рақамошо кор мекунанд. мошинои комфортни чанд намуд мошин доранд ки чӣ хелча шумо интихоб кунед. ҳар ду рақамошо дар WhatsApp, имо пайваст доранд. ин ҳамин рӯз рейс доранд, ба пагарам рейс доранд. шахсоне ки мехоҳед рафта, ина ба шумо тавсия метиҳем. компания ки Рузиқул беҳтарин одамай, метавонед ки бо ҳамин одам соқ саломат рафта биёред. ҳамаша худашон нигоҳ мекунанд ва мақсад ки соқ саломат бурда мераванд. ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми техникаҳои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ имрӯза ҳаст ки срочнаи Daiwo Tico светои сирхсайсенои беҳтарин. соли 26-1997 ҳаст ки сӯфориш бензини холӣ, объем моториш 0.8 литри, экономи простой, коробкаш механикаи сайсени мошин мега, нахадои мошин мега, экономни чотка хелае ки дасти як одамда гаштесай. мошин 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, электропакет дорад, телевизор дорад, 4 та балон пачка, мошинча нахаду салон тозаак. хайр ин бампериш адоҷош хеле камтар, хеле сарапи надорад. и ба хайра мошин дига маҷош мега 100%. нархи мошина мега 20 та мегем, бо арзонам мекунем ва мошин қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. хоб якташ рақамҳои вавилон ахираш 43 дастишон ва дуюмаш рақамҳои Россия, инаш да ҳам имо ҳам WhatsApp яъне доранд. агар харидори аниқ боша мега боз муомила ва савдо мекунем, мегад ай 20 та муомила дорад. мошин дар ноҳияи ҳамадонӣ то қасуми холӣ алиш палиш намешавад. кадометон ки мехарем маърамат тамос гирем ва маълумотро гирем. ва дӯстони азиз, шумо дам агар ҳам хариди техникаҳои фурӯшии мошинаи заминаи хонаи квартира, чизе ки барои реклама кардан бошад, маърамат сурат маълумотро дар мо рӯй кунем. мо рекламача чотка мекунем. навора то охираш тамошо кард, лайкора гузорем. мегзарем ба дем техникаи фурӯшӣ. галовкаи фурӯшӣ ҳаст ки галовкаи МТЗ-80 белорусский оригинал. нархи галовка мегад яъне ки 5000 сомони аст, не ки срочна мегад сум дар курае. нархша мегад 4000 када мегад соҳибаш срочнаи дар ноҳияи ёвон қарор дорад. рақамошо Россия WhatsApp дорам. галовкаи МТЗ-80 белорусский оригиналош яъне ки нархиш 4000 сомони аст. хайбу қадчон занг мезанед, муомила мекунед. дар ноҳияи ёвон қарор дорад. кадоми дакам хари галовка мақсад барои трактор МТЗ-80 ки лозим бошад, маърамат занг занед. мумкин ки барои дигар трактора мумкин ки шава бухай шахсоне ки трактор доранд чон мефаҳмонанд. акада срочна сум дар курш даем. ҳамин галовкаро фурӯш намуда. оригинал мега белорусская яъне навай. хоб ина рақамошон WhatsApp, рақамҳо Россия кор мекунанд. маърамат занг занед, маълумотча гирем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳаст ки Toyota Camry 2. соли 26-2011 сол ҳаст ки сӯфориш бензини холӣ, объем мотор 2.4 литр, коробка автомат, сайсани мошин мега, нахадаи мошин соз. 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, 6 моҳи дига тонировка дорад. мошинча мега соз, коробка автомат, камсадан электропакет, ҳамаи намуд комфортора дорад. нархи мошина мега 92000 мегем, бо хай муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. шахсоне ки Toyota Camry 2 агар ки лозим бошад, маърамат занг занед ва маълумоти пурраша аз худашон гирем. фақат мегад харидорои аниқ. ва дӯстони азиз, чӣ хеле гуфтам, чӣ реклама ки боша маърамат рӯй кунем, реклама мекунем. агар ки аз куҷое ки ба шумо кадом маркаи мошине ки лозим бошад, дар комментари нависед. агар мо ёфтем
дар видео оянда пешкаш мекунем. Лайкҳоро фаромӯш накунед, навора подписааш кунед. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Hyundai Avante ҳастае ки срочнаи соли барои 2008 сол ҳастае ки 34 бензини холӣ, объем моторша 2 гуфтагӣ ҳастае соҳибаш. Коробка автомат, сайстани мошин бадро вагон мошин мегад. Ягон задаги пуштагӣ надорад, сайстани вагон расса мошка кардагӣ ҳастае. 5 та мегад мақсад ки подголовника дорад, палонош нав, аккумулятор нав, мотор соз, рулавои 100%, хай мақсад ки ҳамаш соз ҳастае. нархи мошина мега 69 та мегем, камтар муомила мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. То қасуми холӣ арзон, яъне ки алиш намешавад. То қасуми холӣ. Хоб, кадоме ки мехарад марамат бои на рақамошон аст ва билон кор мекунад, метавонед ки занг зада маълумотҳои пурраша аз худашон гиред марамат. Мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Opel Astra G. соли барои 1999 ҳастае ки ҳамгаз зам бензинаш кор мекунад, объем мотори 1.6 литра, коробка механика, сайстани мошин мега нахадвай, мошин созае. нархи мошина мега 45 та мегем, бо арзон мекунем ва мошин қарорда дар шаҳри Душанбе, балон лати кори, салон тоза, хоб опши мошинча чотка. нархи мошин 45 та, хай хатчон муомила мекунед, дигар маълумотча нагуфтиян. кадоми шумо даки маъқул аст хоҳед агар харидан марамат метавонед занг занед. Мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Mercedes-Benz C-Class HK, объёми соли барои 1998 ҳастае ки ҳамгаз зам бензинаш кор мекунад. объём мотори 1.8 литра, коробка механика, сайстани мошин мега чотка. мошинам хеле свет, хай нашуд танировка ягон чи гуфтагӣ нест, хай диска балон, хай дигар комфортора дорад. нархи мошин мега 64 та, бо хай камтар муомила мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамошон мегафон. имрӯз бисёр мошино аз Душанбе ҳастае ки хай кадом то ки мехарем бо рафта бинем. 98 сол, объёми 64 та, хай савдо доштае. шахсоне ки мехарем марамат занг занем ва аз кадом маркаи мошине ки ба шумо лозимае нависед, мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Hyundai Starex, мошини мусофиркаш срочна. соли барои 2000 сол ҳастае ки 34 дизел, объём мотор 2 литр, коробка механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин. мошин мега мотор соз, хадавой дорад, мошин хайнам хали сайстани чихел данавардестен, опши мега созае. нархи мошин мега 26 та, бо савдои хуб дорад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархаш 26 та, бо муомила мешавад. хоб, рақамошон ҳастае дар поини видео, ки дигар маълумотош ак нагуфтия, кадоми то таки маъқул аст, бо занг занем маълумотчо аз худашон гирен. нархи мақсад ки арзона мега, бо ҳамирам арзон мекунем срочна. дар комментария бисёр хоҳиш карда буданд ки мо Hyundai Starex бо нархи арзон монем, ина баъри шумо 2000 сол нархи арзон, хай бо ҳамаш соз будае. марамат метавонед занг занед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. BMW 3 Series ҳастае, баъдон ки сайстаниҳои миёна ҳастае ки соли барои 1994 ҳастае ки ҳамгаз зам бензин кор мекунад. мотор 1.6 литр гуфтагӣ аст, яъне ки мотори 1.6 ме 40 гуфтагӣ аст, намедонам чӣ хали бошад. хоб, хай коробкаш механика, мошин мега сайстани средня, яъне ки созае. нархи мошин 18000 сомон, баъдон бо хай қачон муомила мекунад. рақамҳои соҳибаш дар поини видео. мошин мега дар территорияи Душанбе ҳастае. бо мегад 18000 сомонӣ мега, бо муомила мекунем. хай кадоми то ки дар кадоми шумо ки лозим ҳастае метавонед занг занед, маълумоти аниқша бо худтон гиред. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Opel Astra F дар кузофи Caravan Universal. соли барои 1993 ҳастае ки ҳамгаз зам бензинаш кор мекунад, объём мотори 1.6 литри простой, коробка механика, сайстани мошин мега нахаду. мошин яксола ҳуҷҷат дорад, 4 та балон мегад пачка, камбудиш ҳаме ки лакаш сӯхтага ки як лаки мошин мекунем, фур як краска опшим, яъне ки дар сурат маълумай лакош сӯхтагӣ ҳастае. мошин мега соз мега, мақсад ки хайнам хали маълумото навистия, 4 балон нав, яксола ҳуҷҷат, ҳолаташ хуба мега. нархи мошина мега 16000 сомон мегем, бо хай ягон сом муомила мекунад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда. яъне ки 93 сол аст, 16000 сомонӣ дар шаҳри Ҳисор. рақамошон мегафон. кадоми то ки мақсад, кадоми шумо даки мақсад маъқул аст, метавонед занг занед, маълумоти пурраша аз худашон гиред. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Opel Astra F дар кузофи седан бо нархи арзон. соли барои шош мегад 1990 аст, яъне ки 1990 сол 34 газ бензин, объём моторша 1.8 гуфтагӣ аст, хай намедонам ки роста дуруға 1.8 гуфтааст. коробкаш механика мегад, мошин мегад дар лоти хуби техника, маълумоти пурра тариқи телефон. нархи мошин мега 17000 сомон аст, бо хай ягон сум мумкин муомила мекунад ва мошин дар территорияи Душанбе да.
92 сол Opel Sedan 17000 сомон аст бадарам. Мо агар кадомтон ки мехарен срочна занг зада маълумотои пурраша гирин. Чӣ реклама ки дошта бошед маромад рӯй кунем, мо реклама ада мекунем ва аз кадом маркаи мошин лозим аст нависед пешкаш мекунем. То видеои оянда худо нигҳбон.